паҳншавии сирояти коронавирус метавонад замони хавотирнок ва номуайян барои кӯдакон шавад, хусусан барои духтароне ки одатан хешу табори беморро, нигоҳбинӣ ва корҳои хонаро иҷро мекунанд. инҷо якчанд маслиҳат барои дастгирии онҳо дар давоми ин замони душвор овардаем. корҳои хонаро якҷоя иҷро кунед. якҷоя тоза кунед, хӯрок омода созед ва деку табақро шӯед. тақсими баробари вазнинии корҳои хона байни ҳама аъзои оила муҳим мебошад, чунки корҳои мардона ва занона вуҷуд надоранд. дар иҷрои вазифаҳои хонагӣ ёрӣ диҳед. вақт доштани духтарон барои хондан ва аз худ кардани вазифаҳои мактабӣ хеле муҳим мебошад. саводи хуб ба ҳар як духтар имконияти ояндаи дурахшон доштанро медиҳад. муайян кунед ки оё фарзандатон дучори табъиз дар мактаб шуда истодааст. паҳншавии коронавирус ба ҳолатҳои зиёди табъиз дар ҷаҳон оварда расондааст. бинобар ин аз таҳти зӯроварӣ қарор гирифтан ё ба он ҳамроҳ шудани фарзандатон бохабар бошед. ба ӯ фаҳмонед ки коронавирус ба намуди зоҳирӣ, зодгоҳ ё ин ки забони гуфтугӯи касе алоқа надорад. ба фарзандонатон роҳҳои аз сироятҳои муҳофизат кардани худ ва дӯстҳояшонро нишон диҳед. яке аз роҳҳои беҳтарини ҳифзи фарзандон аз коронавирус ва дигар бемориҳои даъвати онҳо ба дастшӯӣ мебошад. агар собун дастрас набошад, метавонед маҳлулҳои антисептикӣ, дорои на камтар аз 60% спиртро истифода баред. бо шумо метавонед ба фарзандонатон ҳангоми сулфа ё атса тарзи дурусти пӯшонидани даҳон бо дарони оринҷи дастро нишон диҳед ва ба онҳо гӯед ки фосилаи иҷтимоиро нисбати нафарони нишонаҳои зуком дошта риоя кунанд. ҳангоми ба ҷойҳои ҷамъиятӣ рафтан ниқобҳои тиббии яккаратаро пӯшед ва онҳоро ҳар 2-3 соат иваз намоед. ҳамин ки ниқоб намнок шуд, ӯро иваз кунед ва ниқоби яккаратаро дубора напӯшед. худро эҳтиёт кунед. кӯдакон метавонанд фаҳманд ки чӣ тавр хабарҳо ба шумо таъсир мерасонанд. оромӣ ва сарҷамии шумо ба онҳо ёрӣ мерасонад. агар шумо хавотир ё ғамгин бошед, кӯшиш кунед якчанд нафаси чуқур кашида ором шавед. ин машқро якҷоя бо фарзандонатон такрор кунед. ҳангоми ба ҷои дарсҳо дар мактаб ва муошират бо ҳамсолон рӯ ба рӯ омадан бо реҷаи нав ва масъулияти иловагӣ мисли корҳои хона, фарзанди шумо метавонад ғамгин шавад. дар ин ҳолат бояд дар бораи ташвишҳои асосии ӯ суҳбат кард. инчунин шумо метавонед ба мутахассисони равоншинос бо рақамҳои зерин муроҷиат кунед.